Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Дӯстони азиз, ин влогро ман рӯзи шанбе ба навор гирифтам. Ба ҳаматон рӯзи истироҳатӣ бо фароғат хоҳонам. То охири влоги моро тамошо кунед, дастгирӣ ва лайкро фаромӯш накунед. Малика. Сабрина оделась? Как? Вот это пузырь. Штаны одевай. Маликуша. Штаны. имрӯз хоҳарони азиз, рӯзи истироҳатӣ. Ман ҳозир барои фарзандонам пирог омода мекунам ва барои шумо навор мекунам. Дар ин ҷо ман дуто клубникаи замороженеро гирифтам. Ҳозир аз ях мефуроям, баъдан пирог тайёр мекунам. тамошобино инҷа лиза қаламҳояшонро вай тачид карда истодааст, тез карда истодааст. Ну-ка покажи, как ты точишь. Теперь карандашик вытащи, покажи. Они еще не подточились? Подточили. Тут давить надо, чтобы... Давить надо? Да. Ага, ну дави. В чем ты? Нет, синюю принеси. Голубая же есть, вчера я, которую готовила. тамошобино анаин пенали фаберлик. бениҳоят пенали сифаташ хуб. ин кати метавонад фарзандои шумо 2 сол 3 сол истифода барад. ҳамин пенала сифати бениҳоят аъло дорад. Ты Сабринка. Ты тоже будешь? Так, тучки. Какие тучки, Лиза? Вот такие. Так. Например. Нет. Ты кого нарисовал? А что, можно только Сабринку? инҷо бошад пирогро тайёр мекунем. ба мо 200 мг шир лозим аст, 3-4 қошуқ сметана, равғани растанӣ, шакар, 2 дона тухм. ҳамашро хуб омехта мекунем ва давомашро марҳамат бинед чӣ гуна тайёр мекунем. Да нет, да, больше нет. Она обрадовалась, когда? Да, она обрадовалась. А теперь, когда сюда...
ана духтарои азиз, кекси мо қариб тайёр шуд. ана хоҳарони азиз, кекси мо ҳам тайёр шуд. ана ҳамин хел аҷоибот сурхаки фасонак шуд. ҳозир баъди камтар хунук шуданаш сахарни пудракатӣ ороиш медиҳам. имрӯз рӯзи якшанбе аст. Тамошобино, хӯроки нисфирӯзӣ омода карда истодам. хоҳарони азиз, имрӯз рӯзи шанбе, рӯзи истироҳатӣ. Фарзандони ман ҳама дар хона ҳастанд. Тасмим гирифтам, ки имрӯз ош омода кунам барои хӯроки нисфирӯзӣ. Банки открыть или как? тамошобинони азиз, ҳозир ман ба шумо борҳои молҳои Фаберлика заказ кардам. ҳозир ба шумо маълумот медиҳам. Так всё машин сумногини надо. духтарои азиз, ман аз ана ҳамин кофта заказ кардам, туничка. ана хоҳарони азиз, аз ҳамин туничка харидорӣ кардам. нархаш нархи дастрас, сифаташ беҳтарин, дар дараҷаи аъло. ана ин хел туничка, духтарои азиз, ҳозираш ба наличия ба ҳамаи размерҳо ҳаст. агар ба касе писанд омада бошад, метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ба ҳамаи шаҳрҳои Россия аз ана ин абадок заказ кардам. материалаш шифоновый. баъдан духтаро, гел для душа, мужской, женский, моющие, чистящие средстваҳо барои ани рӯзгор истифода мебурдагӣ. аз ана ин дезодорант, шариковый дезодорантҳои сифаташон беҳтарин. баъдан аз ана ин кремҳои новинка. духтаро, восстановление и питание, крем пчелиный воск, крем для ног. ана ин бошад крем пантенол кати барои даст. ҳама мо медонем, ки пантенол ин заживляющий эффект медиҳад. хулоса беҳтарин крем ин крем. ва баъдан аз ана ин парфюмҳо заказ кардам. баъдан духтаро, аз ана ин креми малафтилин. ин крем аз бисёри чизҳо табобат мекунад. ҳозир мехонам барои шумо. Крем для ухода за кожей лица и тела предохраняет кожу от потери влаги, повышает жизнеспособность клеток и активизирует обменные процессы в глубоких слоях кожи. ана мин духтаро, беҳтарин крем аз синяк, масалан аз кабутӣ, тагои чашм кабуд мешавад, ё ки ягон ҷо дастатона лат мехӯред, аз ана мин беҳад кремин аст. ва баъдан хоҳарони азиз, аз ана ин массажер заказ кардам. ана духтаро, хоҳарони азиз, ин массажер батарейка кати кор мекунад. бояд дудона батарейкаи палчиковый монед. афсус ки дар хона ман батарейка надоштам. дар рӯзҳои наздик ман тарзи истифода бурданашро ҳатман ба шумо нишон медиҳам. апаву хоҳарони азиз, шумоёро ба кор ба ширкати Фаберлик даъват менамоям. ё ки ягон продуксияи Фаберлик бароятон писанд омада бошад,
метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед ё ки нияти кор кардан дошта бошед ба ватсапи ман нависед. дар компанияи Faberlic регистратсия бепул, хоҳарони азиз, корро фаҳмонидан, роҳи корро нишон додан ҳамааш бепул. Метавонед ба ватсапи ман нависед, ман боз ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро дар Faberlic ғайр аз чизҳои химиявӣ боз сару либос ҳам ҳаст. гуфта гузаштагӣ будам ман аз анамин куртаҳои мардона заказ кардам духтаро барои мактаббачаҳо. барои писарбачаҳом аз амин брюки мактабӣ заказ кардам. ана духтаро аз амин шимҳо як бори дигар такрор мекунам ки сифаташ дар дараҷаи аъло духтаро. нархашам нархи дастрас. барои фарзандонатон метавонед заказ кунед ё ки барои ҳамин фарзандон, барои оилатон, барои хонатон чиз заказ кунед, регистратсия карда баъд заказ кунед, мешавад духтаро. ана хоҳарони азиз, ана михел сару либоси мактабӣ ҳам дорад. размери 134. михел вышивкаи хушрӯй дорад. ин шима бинед, ана минҷаш регулировать мекардагӣ тугма дорад, ҳам резинаи регулировка мекардагӣ дорад. сифаташ беҳтарин. як бори дигар такрор мекунам. барои фарзандотон, барои мактаббачаҳо метавонед аз ҳамин харидорӣ кунед. покрутись. Вот так вот. ана духтаро, ана ин абадок аксессуар. бинед духтаро, аҷоибот. тамошобинони азиз, ана марҳамат хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Медногорск. хонаи сехонагӣ, якум этаж. новостройка, домои 3 этажа. ана ин детский, ана михел шведский стенка дорад. спортивный уголок, ана михел барои писарбачаҳо. михел шкаф дорад. ҳамаи мебелаш кати. ин коридор, тамошобинон, коридори калон дорад. ин дуюм комната. шкаф дорад. дуто кровать. ана ин зал, тамошобинон. диван кати, ҳамаи мебелош кати. як бори дигар такрор мекунам. мебелои нав. зал полностью ремонт кардагӣ. потолокҳои натяжной. диванаш ҳам нав. дивани калони фасон. чиқиле ки мебинед. ванна, туалет ҳамаш ҳаст. на ин ванна. стиральная машинка кати. ана ин бошад кухне.
ана тамошобино тиреза аз берун ана михел мактаб, тарафи рост ба мактаб, парикмахерская, магазин, поликлиника камтар дуртар, где-то мошинкати 5 дақиқа, а пиёда бошад 10-15 дақиқа то поликлиника. Мактаб бошад наздик. ана михел детский площадка дорад. ҳамин хел хона тамошобино агар ба касе писанд омада бошад ба рақамҳои ватсапи ман нависед, занг назанед, тамошобинон нависед ё ки голос равон кунед, ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегиред. тамошобинон ана ин хел шкафам дорад. хоҳарони азиз, бисёр мепурсед ки ман чӣ гуна асабҳоямро ором медиҳам. имрӯз ҳамроҳи дугонаам ба кафетерия омадем. дар ҳамин ҷо дӯстони азиз, влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.